салому дуруд ба шумо дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Агентства ТВ. Дӯстон, хуш омадед ба сомонаи мо. Дар навори имрӯза дӯстон, хонаҳо аз Душанбе ва аз дигар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст. хоҳишманд ҳастам шахсоне ки нав омадед меҳмон бошед, агар лайкҳоро бизанед, ҳатман дар канал обуна шавед. Агар ки шумо инчунин доред хонаҳо барои фурӯш ё ин ки квартираҳо, мол маҳсулот, техникаҳо, мошин чизе ҳаст, дӯстон, метавонед ки дар ҳамаи рақамҳои рӯи навбарда дар WhatsApp муроҷиат кунед. Мо дар хизмати шумо ҳастем дӯстон. Дар наворҳои баъдина насиб бошад дар кор шавад, аз наздик рафта видеонавор мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. биёед қиссаро кӯтоҳ мекунем, мақсад олӣ тамошо кунед навори имрӯзаро. дӯстон, хоҳиш мекунем, мега ба ман аз 2 то 4 сотиқ рости замин дар Курай бо нархи 60,000 сомонӣ. Фарқ надорад 2 та, 3 ёки 4 та то 60,000 сомона. Аз кадом тараф? Аз тарафҳои Ҳисор ё ин ки Уртабоз, аз Ваҳдат низ бошад ҳам мешавад дӯстон. Маблағ тайёра бе тариқи рекламаи ман метавонед ки шумо савдо кунед. Дошта бошед, хоҳишмандам ба ҳамин бардор ман муроҷиат кунед. Ду рақам аст. Якум рақам 985 60 36 87 дастӣ ва +7 охири 16 14 WhatsApp дорад. На марҳамат, касе ки замин дорен ҳамин акара як дастгирӣ кунен, соҳиби замин шавад. мегзарем ба эълони аввалмон. дӯстоне ки дар шаҳри Ҳисор буден, хоҳишманд ҳастам, амо бардормон рости замин кофтестай. ина марҳамат дошта бошен, клиенти тайёра савдо кунед заминаи худтона. хуб, хонаи фурӯшӣ дар киҷо қарор дорад дӯстон? Дар ноҳияи Фархор, дар райони худи ҳамин Фархор дӯстон, дар колхози Калимаркс мега ҷамъияти Хуросон, Тоҷикистон низ меноманд ҳам тарафҳоро дӯстон. Акнун бибинед шумо. дорои 9 сотиқ ва 6 ҳуҷра. барои душона кардан, яъне ки дар ҳисоби коробка боз як хонаи дигар ҳаст. хеле ки худтон дидаистед дӯстон. дорои 6 ҳуҷра аст ҳамагӣ. 3 таш бошад, ремонти хуб ва нави замонавӣ дорад. 3 ҳуҷраи нормалӣ ва 3 тайгаш нотамом аст. ҳамон 3 тай ки дӯстон нотамом аст, ана расчёти душонагара гирифтагӣ. плюс и боз дар наздаш 10,000 дона хишти дигар ночинда рехтагӣ ҳастай. и бо плюс кори шумо мешавад. тамос гиред рақамҳои 559 88 88 89. 10,000 дона хишти норехта дӯстон, яъне ки ночинда, ин ба нафъи шумо аст. акнун бибинед дӯстон. 3 ҳуҷраи бо таъмир, ҳамом, ҳоҷатхона, тамоми қонуну қоидааш қатъӣ. бо плюс ику дӯстон, як оғили 14 метраи дигар дорад. ин тарафҳо манзил макони обод ва ором аст дӯстон. ина марҳамат барои зист қулай. масъалаи об да бигзарем, агар масъалаи барқ да бигзарем дӯстон, ё ҳастан қоидави ҳамаш чотка кардагӣ. ва плюс ин боз дӯстон, боз як мағозаи 6 ба 4 дигар дорад. дига читон мефурад. нархи 650,000 сомонӣ ҳамин қатъизош қатъӣ дӯстон, бо ба чизи чорааш фурӯхта мешавад. бибинед ака, нархи гузошта шуда ҳатман боз муомилаи хуб ҳам дорад аз номи канали мо. ина марҳамат, бардори азиз ва подписчикои муҳтарам, бардорои дур наздик буда хона бикунед. агар иҷа бениҳоят маблағи калон сарф шудагӣ, вақте ки шумо ба ин нарх мегиред ҳамин хонара, фоида мебинед. ростӣ ба залали худтон намешавад. хулоса маҷбур карда наметавонам ягон таи шуморо. бардори азиз, ин хонаҳое ки нишон додистам ё таъмир доранд, ака да ё метавонед ки даромада зиндагӣ кунед. боқӣ интихоб кардан аз шумо. хулоса обу барқ аст, ҳуҷҷатҳо ҳам 100% омода. плюс иво дарахтҳои мевадиҳанда низ дорад. агар рудкорӣ карда метавонед шумо дӯстон, 4 тарафакш чотка кардаи маҳкам. дига читон мефарад. зиндагӣ ором, осуда. мегзарем ба эълони дуюмон. бардори азиз, бибинед ака, бениҳоят хонаи зебо дар ноҳияи Ҷайҳон қарор дорад. дорои 4 дар хона ва 12 сотиқ замин дӯстон. ин ба даҳан гуфтан, 12 гуфтан осон аст. 12 сотиқ замин, 4 дар хона, 450,000 сомонӣ айни ҳол нархаш. ҳатман тамос гиред. ду рақам гузоштагием, WhatsApp ҳам ҳаст ва ҳам дастӣ низ. рақамҳои 930 80 71 дастӣ ва 07 08 71 71 акамон WhatsApp дорад. дар марҳамат метавонед ки шумо айни ҳол занг бизанед. хона ростӣ ҷога намекунем дӯстон, бо газоблок сохтагӣ. соли 2025 моҳи июлда анами хонара сохтаган. 3 дар хонаш, ана 5 ба 3, як меҳмонхонаи дигараш 6 ба 3 аст дӯстон. кухни боша 3 ба 3, калидор боша 7 ба 180, ҳамомаш 2 ба 2 дӯстон. хонаи барак хулоса 4 ба 4, ошхонаш боша 6 ба 4 бардоро. бо як склад дига дорад 2 ба 4.
метавонед ки мошинтонро дар берун бигзоред. Масъалаи об дар бигзорем дӯстон, об ҳаст. Масъалаи барқ дар бигзорем дӯстон, барқ ҳастай. То мағоза максиман гирем як 300 метр дур. То мойкаи автомобилҳо бошад 400 метр. То мактаб тахминан 1 километр роҳ ҳамиқар аз ин сафар мекунад. ина марҳамат бардори азиз ва подписчикои муҳтарам, касоне ки харидор бошед, агар як маротиба дигар рафта аз наздик бибинед ноҳияи ҷайҳон. боқӣ маълумотро аз худи яка хоҳишманд ҳастам бипурсен, рафта аз наздик дидан ё ин ки ба як тамос манзил макона маълум мекунад. эълони сеюм мегзарем дӯстон. бозихонаи фурӯшӣ бибинед ака, дар душанбе аст, дар политехникум, дар маҳаллаи маҳмадшоҳи боло меган дӯстон азиз ва обуначиёни муҳтарам. дар маҳаллаи маҳмадшоҳи боло дорои 3 сотиқ замин ва 5 дар хонаи дигар қонуну қоидааш қатъӣ. ҳаммомаш ҷудоае дӯстон. ҳоҷатхонааш агар хато накунам ҷудо буд. 800 000 сомонӣ. пирси бо ниёкинен дарахти мевадиҳанда низ дорад. 3 сотиқ заминае. кад мондагие. ҳавлчаш ду ҷои даркорӣ сиёша кардагӣ, қоидаи ҳама даромада зиндагӣ аст халос. наздик ба мактабу масҷид дӯстон. мағоза ва бозор хулоса. ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст. масъалаи алишавӣ дора ака ё ки не гуфтаи хел бипурсем бардорҷонои ман. масъалаи алишавӣ ҳам ҳаст. касоне ки дар шаҳри Душанбе аз сексия мақсад дилтон монда бошад, агар фарзандакҳои зиёд дошта бошем, уҷаш монда қулай набошад, ина марҳамат дӯстон метавонед ки масъалаи ивазӣ бо сексия кунед хулоса. дар Душанбе некин. танҳо сексия аз Душанбе бошад мега, иваз мекунем. вариантҳоро боз бардоро бибинед худтон. мегзарем ба илони чормон. сафсатаи зиёд ба шумо дар кор нест дӯстон. ана як хонаи бениҳоят олии дигар. сабаб чие ки шумо ҳамин хонаро харидорӣ намекунем бардоро? 4 тарафаш маҳкам, дарвозаи бениҳоят зебо задагӣ, ҳаммом дорад, ҳоҷатхона ҳама ҳаст. плюс и ҷои чакдон ҳаст ки шумо нони очагӣ мепазед дӯстон. дар ноҳияи рӯдакӣ дар ҷамоати қиблаи деҳаи курпаӣ дӯстон, як 6 сотиқа 4 ҳуҷрага. анам хел ба видеонавори зинда баҳри шумо пешниҳод карда истодам дӯстон. 3 то рақам аст. плюс 753 460 2901 акамон ватсап дорад ва 809 22 22 95 дар ин бошад. дар ин ҳам ватсап ва 905 59 22 77. ана дар ин дӯстон дастӣ ҳастем. як падвали дига дорад. падвалаш дӯстон 12 ба 3 банка манка мекуне. исуси хулоса агар меҳнатдӯст бошен, нарман бошен, агар банкора мекуне мемонед дар зимисон одих кайф. гирди ҳавли чотка маҳкам кардагӣ, ҳуҷҷатҳо 100% қоидавиянд, ягон мушкиле нест. хона дӯстон ба хишти пухта кардагӣ, семен блок ки хеле газа блок бигем не. қоидавӣ тайёракай. адрес ноҳияи рӯдакӣ, дар Душанбе, ҷамоати қиблаи деҳаи курпаӣ. максимали гирем дӯстон 9 километр дуртарак аз бозори Меҳригон аст. 9 километр дур аз бозори Меҳригон. хонаи якум буд. ана ҳозир хонаи дигарам нишон метем дӯстон. 4 ҳуҷра хулоса худтон айни ҳол мебинем. анам хел ҳолат ям хел саста яъни. рости акамо мега айсе банк қарздорум. ҳамин 320 ака ҳозирашта гуфта истоданд, боз муомила дорад. боз як хоби дигаша фаромӯш кардам бугум шумо да дӯстон. вақте ки шумо 70% маблаға меспорен, боқӣ мондаша яъне ки тариқи кредит. вақтон мета чанд моҳ қатъи ака суҳбат кунед, агар 6 моҳ, 7 моҳ, 5 моҳ хулоса майда боқӣ мондаша меспорен. ина ин хел вариантҳо низ ҳаст дӯстон. агентство ҳамвақт ба шумо видеонавори зинда мекунад ки шумо соҳиби як чиз шен. дӯстон ростӣ меҳнат мекунем барои шумо. обуна шиданро фаромӯш накунед, ҳатман лайкҳоро бизанед дӯстон. аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. ҳавлчаш ништага бада махушид. бардоро лайкҳои бесум, ҳатман обуна. инам хел квартира боша агар барои савдо кардан, барои зуд савдо. инстаграм ҳаст. дар ютуб дусе канал дига дорем. пешниҳод кунед, хонаи шуморо низ ба фурӯш мегзорем ва дар муддати кӯтоҳ савдо мекунем метем. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед дӯстон. ман аз ин миннатдор. та норҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.